салом бинандагони хабартиҷиб. Шурӯъ аз имрӯз Федератсияи Русия ҳаракати қатораҳои мусофиркаш ва боркашро ба самти Тоҷикистон пуррағбат кардааст. Дар ин бора ширкати Роҳи оҳании Русия имрӯз иттилоъ дода гуфтааст, ҳама гуна ҳаракатҳои қатораҳо ба самти Тоҷикистон, ки аз сарҳади Қазоқистон мегузарад, манъ карда шуд. Ширкати Роҳи оҳании Русия гуфтааст, ин тасмим ба хотири пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус гирифта шудааст. Дар робита бо паҳншавии сироятии коронавирус, баъзе кишварҳо барои ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар қаламравашон маҳдудиятро ҷорӣ карданд. дар пояи маълумоти расмии шурӯъ аз имрӯз ҳаракати қатораҳо ба самти Тоҷикистон пуррағбат карда шуда, замони дубора фаъол гаштани он номуайян боқӣ мондааст. аз соати 8:00 субҳи 16 март гузариш аз сарҳади Қазоқистон, ки тавассути он тамоми роҳҳои оҳан байни Русия ва Тоҷикистон мегузаранд, барои ҳамаи шаҳрвандон қатъ мешавад. гуфта мешавад, убури сарҳади давлатӣ танҳо барои кормандони ташкилотҳои дипломатӣ, аъзои ҳайатҳои ташкилотҳои байналмилалӣ иҷозат дода мешавад. дар иттилоъияи ширкатҳои Роҳи оҳании Русия ҳамчунин омадааст, гузариши марзӣ байни Русия ва Тоҷикистон бори шаҳрвандони ин кишварҳо, ки хешовандони наздик дар Қазоқистон ё иҷозати зист дар ин кишварро надоранд, имконпазир нест. токунун дар Қазоқистон 9 нафар мубталои бемории коронавирус ба қайд гирифта шудааст. рӯзи гузашта дар Қазоқистон дар робита ба паҳн шудани коронавирус барои як моҳ вазъияти фавқулодда эълон карда шуд. қарори мазкурро раиси ҷумҳурии Қазоқистон Тоқаев рӯзи 15 март имзо кардааст. чунин вазъият як моҳ ба 15 март то 16 апрел дар ҳудуди Қазоқистон ҷорӣ шудааст. авохири моҳи декабр мақомоти Чин ба бурӯзи мазири иттилоии шуш бо нишондодаҳои номаълум дар шаҳри Вуҳан хабар доданд. сипас муайян шуд, ки барангезании ин маризи коронавирус 2019 викод мебошад нахустин мубталоёни ин вируси навро дар шаҳри Вуҳани Чин пайдо карданд. вирус зуд берун аз шаҳр ва кишвар паҳн гардид. ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед дар комментария ва Қазоқистон наравед, Ӯзбекистон ҳам наравед, чунки дар он ҷо уже 10 нафари коронавирус шудагиянд. ҳатман нависед дар комментария, шумо рафтед ё нарафтед.